ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 29 марти соли 2022 1000 рубл 139 сомонӣ 30 дирҳам бо курси давлатӣ ва 138 сомонӣ бо курси интихоли маблағ, $100 1296 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона ҳамагӣ аз 90 000 сомонӣ сар мешавад. хонаи 90 000 сомона хонаи рақами 11 мебошад. хонае ки дар обложкаи видео буд $15,000, хонаи рақами 12. боз дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе хона бо нархи ҳамагӣ 145 000 сомонӣ ҳастак, хонаи рақами 14. хона Айсадбарг ва аз дигар минтақаҳои хуби шаҳри Душанбе ҳаст ва аз дигар шаҳру ноҳияҳо вариантҳои хубу арзон бисёре. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. ба телеграм канали Dom TJ ҳам ҳатман обуна шавед дӯстони азиз, ссилкаш дар комментарияи видео ҳастак. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кораед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафи 9 километр. аз Аманал то хонае ҳамагӣ 2 километр мебошад. 6 дар хонаи люкс бо таъмири беҳтарин, гирди ҳавлӣ бо завори баланд маҳкам мебошад. подвал дорад, бо дарвозаи фасон ҳам дорад. 6 сотиқ замин мебошад. ҳуҷҷатҳош 100%, ягон проблема надорад. ин хонада соҳиби хона сахт меҳнат кардагиянд, барои фурӯш не, барои худшон сохтагиянд, лекин ҳозир срочно пул дар кора, барои ҳамин мефурӯшанд бо нархи $50,000. бо савдо мешавад. ҳама чизи дар корӣ дар наздикии хона мебошад. дӯстони азиз, марҳамат чӣ хеле ки мебинед, таъмираш таъмири хуб мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакии ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Орзу. калидор баня дорад. 2 дар хона, ошхона, оғилхона, 35 тоннага овдон дорад ва 15 сотиқ замин. нархаш 150,000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Собон, деҳаи Ваҳдат. 5 сотиқ замин дорад. боз 4 дар хона бо тамоми шароити замонавӣ таъмин мебошад. нархаш $30,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. нархи хона боз савдо мешавад. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор. 4 сотиқ замин, ҳавлӣ стяжка дорад. 4 дар хона, як кухнӣ бо дар дарун ҳам баня ва туалет ҳаст. боз дар берун баня ва туалет ҳаст. як калидори дароз дорад. айақиби хона як навес ҳастак. нархаш бошад $350,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. раҳош асфальт мебошад. аз сари кӯча транспорт мегузарад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Нурак, дом Калужника 4. дар якум ошёна қарор дорад. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. хона ба тамоми санъаташ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва алишам мешавад бо ягон хона дар шаҳри Душанбе ё ки дар шаҳри Нурак. нархи ҳамин хона бошад $380,000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, 2 хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ, спальни, меҳмонхона, детский, кухни, душ, балкон дорад. хона нав, ремонти
люкс кадагиай бо тамоми санъаташ фурӯхта мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри норак қарор дорад, кӯчаи деҳсабур. хона сехонагаяй дар наздикии хона садик, мактаб, бозор, больница, хулас ҳамаш дар наздикиш мебошад, ҷош нағзай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран рақамҳои Москва, WhatsApp доранд. дӯстони азиз, хона ҷойгир аст дар доми 2 ошёнага дар якум ошёнаш ва нархаш бошад 160 000 сомонӣ. аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор рӯ ба рӯи посольствои Америка назди роҳи калон. қафои ҳамин бинода боз инфексиони больница аст. ду хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 19 ошёнаи бинои новостройка. хона коробка мебошад, яъне беремонт ва нархаш $13000 бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дӯстони азиз, хона дар рӯ ба рӯи ҳамин бино ҷойгир аст. дӯстони азиз, ина дар навор дида метавонем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши психбольницада 100 метр то роҳи калона мебошад. 3 дар хона веран дорад, баняш дарундай. боз як бараки дигаам дорад. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. 2 хонаш треза дорад, обши 4 треза мешавад. 3 дари дигаам дорад, дари главне дорад ва як камази смеси дигаам ҳастак. ов ва свет ҳастак, шкатур евромонтаж кардагиай. мешавад ки дуюм этажам бардорен. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархи ҳавлӣ бошад бо маслиҳат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди Садбарг ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. ду хонага бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 11 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. 2 талиф дорад ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш $56000 нархи охир шад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷай гап занед ва сомонӣ ва рублям дар рӯи экран ҳастак. чӣ хеле ки мебинед, хона ремонти замонавӣ дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 5 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 та ҳоҷатхона ва ҳаммом, балкон, 2 та холи калон. свет ва об дорад. мактаб, магазини калон дар наздикии хона. дар замини ҳавлӣ боз 5000 ғишти пухта ҳастак. суроға ноҳияи Сино, ҷамоати сари киштӣ, маҳаллаи Домпечат, яъне Чортут. нархи ҳавлӣ $75000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. дӯстони азиз, аз номи канали Домтиҷай гап занед, боз тахфифам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, ҳамин ҳавлиямо махсус сёмкаи алоҳидашам дорем. ссилкаша дар комментария мемонам. марҳамат, кадомеда мақбул шуд, дар омада навори пурраша тамошо кунад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бахш 2 дар хона, 1 сотиқ замин, бо ғишти пухта, ҳамаи шароитош хатӣ. мегӯяд соҳибаш, лекин мутаассифона фақат як сурати беруни хона ҳаст тамом. нархаш 90000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухта. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. қолин партофтагӣ, кухни гарнитур, мезанин боз маслиҳат мекунем. мегӯяд соҳибаш камтар арзон мешавад 2%.
беҳуда занг назанед, нарха дида расчёт гирен, конкретни харидор занг занад, мегӯяд Суйбуш. хона ҷойгир аст дар назди ТЭЦ, шаҳри Бухтар, нархаш 199 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар се хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Дӯстии халқҳо, Нихӣ, пеши донишгоҳи Носири Хусрав, мактаб Садиқ, гимназияи Аминҷон, бозори Нихӣ, ҳамаш дар наздикиш мебошад. доми 5 этажа, хона дар панҷумо шона, се хонага, ремонташ простой, мегӯяд Соҳибуш. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. нархаш 245 000 сомонӣ савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати ҳамагӣ 25 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. худи дом ду ошонага мебошад ва ҷойгир аст дар Гипразем. аз бозори Деҳқон, яъне аз бозори Гипразем 400 метр мебошад, тарафи ҳавлиҳодай. хона пад абои тайёрай, соҳибаш мегӯяд ки свет ва обаш алоҳида мебошад, дом барои зиндагӣ тайёрай. нархаш 145 000 сомонӣ савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка. худи бино бояд аз 6 ошона иборат шавад, новостройка неки бе лифт. хона қарор аст дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд ва нархаш бошад 151 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, комментариётона мехонам. якчанд бародар хоҳиш карданд ки аз шаҳри Хуҷанд зиёдтар хона шавад. қабулай бародару ҳама хоҳишотон, иншоаллоҳ кӯшиш мекунем дар наворҳои оянда аз шаҳри Хуҷанд зиёдтар хона пешниҳод кунем. ва ин буд охиронд хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. ҳатман ба телеграм канали Дом TJ хонаҳои фурӯшӣ обуна шавен. ссилкаш дар комментария видео ҳастак. ҳатман дӯстони азиз, чибаки ба наздикӣ ютуба дар Федератсияи Россия мутаассифона маҳкам мекунанд ва то ки мо бо якдигаримон алоқамона гум накунем, телеграмда даромада обуна шавен. дар телеграм чӣ хабарое ки мешава ман шумода мегум. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.